фараҷулло дари собиқ низомӣ است. бознишаста ҳаст ва барои таъмини рӯзгораш ҳар субҳ инҷо меояд. нафақаи ман 17,000 рубли русӣ аст, ки ба пули сомонӣ тақрибан 2,500 аст. бо ин вуҷуд ба зиндагиам намерасад ва бояд кор кунам. се фарзанд дорад. кор дар зеризаминӣ на ҳамеша барояш осон аст. ҷанҷол бо фурӯшандаҳо ягона мушкили ӯ нест. ана ҳамин тавр мусиқӣ маро нон медиҳад, шукри худо. аммо баъзан вақт милисаҳо монеи корам мешаванд. тоҷикистон давлати демократӣ ҳаст, аммо кормандони мақомот доим ба ман мегӯянд, ки ту давлату шаҳри моро шарманда мекунӣ. тарафдор ҳам дорад. фараҷулло дарӣ мегӯяд ҳикмати зиндагии имрӯзро фаҳмидааст. сер парвои гурусна надорад, чунин як мақоле ҳаст. ин вазъият ҳам бо мурури вақт мегузарад. гоҳо мешавад, ки муноқиша мекунам, ҳарчанд дар сину соли ман одам бояд худдорӣ кунад. аммо ҳаёти ман тарзе шакл гирифт, ки аз як зумра ноадолатиҳо иборат буд.